аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. дардҳои гиреҳхӯрда. қисса идома. бигир. чиро бо ҳайрат ба султон нигарист Исмоил. ҳунарамроне қадаҳро бо лабханд лаъличаро ҷониби Исмоил дароз кард. султон, бинӯшу найрангҳои мову содагиҳои худатро ба фаромӯшиҳо деҳ. ба қавли ҳазрати ҳофиз хок бар сар кун ғами айёмро. ба дилат назад? чӣ? ба муроди пурсиши Исмоил сарфаҳм нарафт. султон ва бо ҳазл афзуд: агар манзурат суҳбати худат бошад, ман ба ин баҳси дилбазану нешҳои заҳрдори ту аз кӯдакӣ одат кардам. агар одат карда бошӣ, бигӯ дар мусофират дур аз ватан зиндагӣ кардан ба дилат назад? аҷиб, дар чеҳраи султон табассуми истеҳзоомез падид омад. дигарон ҳавас мекунанд ки дур аз ғурбат бошанду нони гадоӣ нахӯранд ва шаҳр ба шаҳр сарсону саргардон шабу рӯз медаванд ки чунин зиндагӣ дошта бошанд. бо нишханд пеши сухани ӯро гирифт Исмоил. агар не чӣ? гумонад ин қадар марди кору садақаталаб барои сайру тамошои ин кишварро аз Москва то Сахалин иҷора гирифтанд. дуруст гуфтӣ, имрӯз зиндагӣ ҳамаро садақаталаб кард. одами оқил байни ҳавасу ночорӣ, рӯзгузарониву дороӣ фарқ мегузорад ва медонад ки баъс аст ҳамин қадар донистанҳо. бо ситез даст афшон султон: магар аз пурдониву сафсатагӯиҳо ба чунин рӯзҳо нарасидем? бо кадоми ҳамсӯҳбат мешудӣ академик буду сиёсатмадор. эҳа, аз ифтихор биниҳо осмон мехарошид. рӯдакӣ дорем, фирдавсӣ, ҷомӣ дорему саъдӣ. о шоиру нависандаро ба сиёсат чӣ кор? худо шуморо барои тарбияи халқ офаридааст, на барои сиёсатмадориву вайронкорӣ. султон ҳеҷ андеша кардӣ ки чаро бузургони мо ин қадар андарз гуфтанд? дар ҳама давру замон аз шуъарои соҳибдевон то шогирди навқалам андарз мегуфт. чунки вазифаи адабиёт аҳли адаб амин аст, гуфт султон ва бо назардошти рӯйдодҳои ба чашми сардидааш андешаашро иброз дошт. андарзе чун ҳавло ширинро ба сиёсати заҳролуд омезиш дода дидем ки чӣ самар овард? ҳамаро ба дарди бедармон гирифтор кард. шояд, лекин дӯстам, инҷо дарди дигаре ҳаст. ҳеҷ фикр кардӣ дигар кишвару миллатҳо низ адабиёту адиби бисёр доранд? ба қавли худашон адабиёташон оламшумул аст, аммо даҳяки адабиёти мо панду андарз надоранд. масалан, адабиёти олмонро гирем ки ту ҳар ҳафта ба ин кишвар сафар намуда бар ивази кипҳои тоҷикӣ ҷибҳои хориҷӣ меорӣ. чунин киноя ва ба ҳамин монанд пичингҳоро султон бисёр шунидааст. гумони Исмоил бар ин пичингандозҳо ин аст ки султону ҳамаслаконаш пулро мисли барги хазон аз боғҳо ҷоруб зада меёбанд. агар ин кинояро дигаре мекард, султон медонист ӯро чӣ хел ҳушдор диҳад. аммо аз чӣ бошад, аз ҳазлу кинояҳои Исмоил намеранҷад. суханҳои нешдори ӯро ба дил намегирад. баръакс, ба кинояи Исмоил гӯё латифаву хушгӯӣ шунида бошад, бо табассум посух медиҳад. султон аз овони бачагӣ ба суханони нешдори Исмоил одат кардааст. ба қавле нози ӯро мебардорад. ин шояд боз аз он аст ки онҳо дар як шаб, дар як деҳа дар ҳавлиҳои девордармиён ба дунё омаданду беш аз 30 сол то оғози моҷарои кишвар, аниқтараш то ба Москва фирор кардани султон, талхиву ширинии зиндагиро ҳамчун дӯст бо ҳам диданд. то ҳам мисли ман дар гирумони ин зиндагии бесару сомон ба 101 камбудӣ роҳ медодӣ, вале ҳамеша як бартарӣ доштӣ. таноби суханро дур партофта ба маломати Исмоил пардохт султон. хуш, мунаққиди муҳтарам, афзоед. султонро дар маломати хиш шерак намуд Исмоил. бартарӣ адин буд ки ба сарат ханҷар ояд ҳам бе таҳлилу таҳқиқ дар тақлиди дигарон ҳарф намезадӣ. ман ҳеҷ гоҳ ин номаъқулиро накардам ва нахоҳам кард. не, ин лаҳза бехабар аз қавлу қасам ин номаъқулиро кардӣ. кинояи кипу ҷиб ақлу таҳлили ту нест. наход аз эроди ҳаққонии дӯст дар лаб табассуми ҳузурхоҳ омад Исмоилро. бале, ту ки бо кипу ҷиб сару кордор нашудаӣ, кинояи аз дигарон шунидаатро фаҳмидаву нафаҳмида тутӣ бар ин такрор мекунӣ. аз куҷо донӣ ки бозори ҷаҳонӣ чисту савдо чӣ маънӣ дорад? дуруст мегӯӣ, то қоби тезчангол шудани ман бар ин тутиҳо думи шутур ба замин мерасад. Исмоил инро гуфта ба қадаҳ даст дароз кард ва бо табассум
ба султон рӯ оварда хоҳиш намуд: биём ин қадаҳро барои ба замин нарасидани думи шутур нӯшем. чаро барои ба замин нарасидани думи шутур? агар думи шутур ба замин расад, ман бар ин бефаҳмҳо низ ба тиҷорат мепардозанду нони ту бар ин тоҷирон нимта мешавад. беҳамин ҳам имрӯз ҳама кӯчаву паскӯчаҳои тоҷикистон бозор шудаасту ҳатто тифлакони боғчараву сақич мефурӯшанд. исмоил қадаҳро ба сар бардошта ба дард афзуд. аз субҳ то шом мефурӯшанд, ҳама чизро мефурӯшанд. анвои нав ба нави хориҷӣ, кӯҳнаи колои тоҷикӣ ва боз виҷдону имон, номусро ҳам. ва ҳамаи ин аз тангдастиву қашоқиҳо. вагарна куҷо шунидӣ ки тоҷик гадоӣ карда бошад? аз гуруснагӣ по дароз мекарду даст ба садақа дароз намекард ин миллат. як давлати бузурги дуньёро ба ҳамин ҳол гирифтор кардем бо дасти худамону бо ақли дигарон. ин суханро султон аз дигарон низ шунидааст ва аз рӯзномаҳое ки гоҳ-гоҳе аз душанбе меоранд хондааст. ҳама иддао мекунанд ки дигарон карданд. агар ин амали дигарон буд, пас ақли шумо куҷо буд? сари ҳамин андеша султон оташин шуд. офарин! мулкро оташ зада, бародарро кушта, гуноҳро ба дигарон бор кардан гиред. дигарон! худатон чӣ кор кардед? нахудам ин қадар мусичаи бегуноҳ будед ки? не, мусичаи бегуноҳ набудем. худамон оташ задему куштем, лекин бо иғвои дигарон. исмоил муддате хомӯш монд ва чизеро ёдовардагӣ бар ин ба султон рӯ овард. медонӣ осорхонаи омӯи британия кабир чӣ қадар дороӣ дорад? намедонам. ман ҳам намедонам. фақат ҳамин қадар медонам ки аз ганҷи қорун беш асту кам не. ҳеҷ аз худ пурсидӣ ки ин дороиро аз куҷо пайдо карданд? не, напурсидӣ. ман ҳам ба худ чунин суол накардам. дигарон ҳам аз худ напурсиданд ва намепурсанд. хайр, аз куҷо будааст? пурсид султон. ба маълумотатон мерасонам ки муҳтарам султон Аббосзода он дороиро аз кишвари мо Мовароу наҳр бурданд. дар он замон ҳам мо бо ҳамдигар муросо надоштему даст ба гиребон будем. онҳо бо баҳонаи экспедитсия, тадқиқоти кишваршиносӣ ва 101 баҳонаи дигар дороии кишварро, маърифати халқро мебурданд. имрӯз ҳам мебаранду мебаранд. ва ба қавли рафиқони Бадахшӣ, мо худ парво нест. бар ивазаш бисёр чизҳо низ меоранд. дуруст меоранд. сухани султонро тасдиқ намуд исмоил. чизҳое меоранд ки на зарра бост, аммо ду пула арзиш надорад. худро донову дигаронро коно пиндоштан хуб нест, гуфт султон маслиҳатомез, бо андешаи он ки дӯсташ маломатро дар сифати дигарон аз ҳад нагузаронаду суҳбат маҷрои дигар гирад. не, баръакс, донои ҷаҳонешонанд. ба ироди султон бо ирод посух дод исмоил. агар тоҷик доно мебуд, ба чунин ҳолу рӯзгор гирифтор намешуд. намедонам, ҳама бузургони ҷаҳон фарзанди модари тоҷик аст мегӯянд. бузурги илму фарҳанг будан маънои донои ҷаҳон буданро надорад. донову зирак будан ба назарам то андозае рӯбоҳмиҷозӣ аст. нахуд! бо завқ хандид султон. ин андешаи ман аст, ҷиддан посух дод исмоил. доноиро ҳар кас ҳар хел мефаҳмад, лекин аниқ медонам ки доно будан маънии донишманд буданро надорад. дар ҳама давру замон аҳли донишу хирад меофарид. мардуми доно ин офаринишро бо ҳар роҳу восита ба нафъи худ истифода мекард. ин қадар истифода карданду ба яғмо бурданд ки пас аз 10 аср тоқати фарзанди ин миллат тоқ шуду нидо кард: макун дигар ту савдоям. ба савдо рафтааст охир Самарқанду Бухороям. шери қаноат? ба исмоил назари суол дух султон. хайрият, тоҷир бошам, шоиро аз шеъраш мешиносӣ? исмоил инро гуфта бо хабари сарбастаи дигаре султонро ҳайрон кард. дар осорхонаи омӯи британияи кабир дороие маҳфуз аст ки ягон кишвари ҷаҳон надорад ва дар садсолаҳои наздик аз ягон гӯшаи ҷаҳон пайдо кардан низ муҳол аст. ин дороӣ низ аз кишвари мо буд? тахмин намуд султон. бале, дар кадомин давру замон аз мо буд, вале мисли дигар дороиҳои ин кишвар шуд аз они дигарон. хуш, чӣ буд ин дороӣ? мароқ зоҳир намуд султон. ёқуте дар ҳаҷми донаи гандум, посух дод исмоил. ваҳ! беихтиёр нидо кард султон. ой калла, охир ёқуту алмосро имрӯз бо кило мефурӯшанду мехаранд. дуруст, сарватмандони дунё ҳоло бо кило мехаранду мефурӯшанд, лекин ҳеҷ як соҳибкунари олам дар донаи гандум бар ин ёқут 4 байти оламшумулро ҳаккокӣ карда наметавонад ва ин 4 байт низ панд буду андарз.
бузургони фарҳангро дод ба ҷое намерасид, аз дарду алам андарз мегуфтанд. агар ҳама он панду андазро гирдоварӣ садҳо ҷилд китоб мешавад. ва ҳастанд дар ин олам миллатҳое ки садҳо бузургони сухан доранд, аммо як ҷилд андарз надоранд. андарзи бисёр хоси миллатест ки ниёз ба панд дорад. ба назарам мо дар ҳамон давраҳои гулгулшукуфии миллат низ ба ҳамдигар муросо надоштем. агар ҳамин тавр намебуд, фарзанди Сомонӣ алайҳи бародари худ лашкар намекашид, фарзанди падарро маҳбас намекард. ворисони намалро ба арши аъло расонданд. аз ин ҷаҳолату тангназариҳо дигарон истифода карданд. оқибати кор миллати бузурги орёӣ парешон гашту қавмҳои парешони муғул миллати бузург шуд. онҳо он қадар даст дарозу тавоно шуданд ки имрӯз мероси аҷдоди моро ҳамчун дороии хиш маънӣ дод, зиёда аз он бо ин мерос ифтихор мекунанд. мо ба ҷои алайҳи ғосибон қиёму талош кардан бо бародари худ даст ба гиребонем. султонро аз ин дарду алами ба забон овардаи Исмоил санге дар сина вазн овард. муддате ба ҳарфҳои дардолуди Исмоил гӯш дода ёд овард солҳои бачагиро ва дилаш гум зад ба ёди деҳаи аз назарҳо дур афтодаи кӯҳистон. шаршараҳои сароб лаҳзае пеши назараш ба ҷилва омад ва дар партави ҳамин ҷилва хира хира Исмоилу худашро дид ки дар синфхонаи бедару тиреза нишаста дарс мехонанд ва гӯш ба ҳарфи муаллими чаласавод дода аҷабаш омад ки чаро он синфхонаи сарду торик нисбат ба ин манзили боҳашамати шаҳри азим гарму рӯшантар аст. султон бо хумори ҳамон солҳои бебозгашти умр пурсид: ҳеҷ деҳаро хоб мебинӣ? чиро? бехабар аз хумори султон ҳайрон шуд Исмоил. саробро, ҳамон мактабу синфхонаҳояш ки бедару тиреза буданд. не, ман фақат тарма хоб мебинам ва гоҳ-гоҳе дараи шамшоду модарамро. султони аз пурсиш пушаймон радиоларо ки то ин дам мусиқии симфонӣ мешунавонид хомӯш кард. мусиқии саропо дард буд, беҳуда хомӯш кардӣ. суҳбати ту аз ин оҳанг ҳам дардноктар аст. барои ҳамин хомӯш кардам. султон даст ба гардани Исмоил ҳалқа намуда хоҳиш кард: биё суҳбате дошта бошем бе дарду ғам. бовар кун, дигар тобу тавони дарду ғам шунида надорам. беҳтараш ҳамон латифаҳои намакинатро, ҳеҷ набошад ривоятҳои шунидаатро нақл кун ки дилам рӯшан шавад. сомиёни азиз, шумо пораеро аз қиссаи нависанда ва драматург Иноят Насриддин «Дардҳои гиреҳхӯрда» шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.